дуруд ҳамдиёрони азиз, мо дар таги мо комментариёмон якду патсиентҳо нависиянд ки илтимос барои остеохондроз ягон маълумот биден ки моро ҳами остеохондроз безор кардааст, чӣ кор кунем ки ай ҳами касали мо шифо биёбем, халос шавем. Чанди соло шуд мега ғам додистай. Маълумот барои остеохондроз. Солҳои пеш дар вақтҳои ҳами союз остеохондроз калимаро бисёр истифода мебурданд. ҳозир бисёртар чанд тақсим шудагиай. Дар Россия бисёртар мегӯянд грижа диск, протрузия диск, остеофит, дига касалҳоро хуш мекунанд дар ҳами. Аслан и бемор вақте ки ҳами одам кори бисёр дора, шиштани бисёр дора, ҳами устумуроҳо фора нафора вай мешина. Вақте ки устумуро мешина, байни устумурода диско ҳастай. Диско. Ҳами диско фора нафора пачақ мешаванд, меҷағанд. Айдрини ҳами диско об мебароя. Ҳамира мегӯянд грижа, протрузия. Ҳами об ҳеҷ зарар надора. И оби баданай меброя, мереза, мерава. Меброя, мереза, мерава. То даме ки раҳаш маҳкам шид. Ҳангоме ки раҳаш маҳкам мешава, баъд и грижа тори асаба меҷиқа. То раҳаш маҳкам шидана, агар одамо кам-кам об бозӣ кунанд, турник бикашанд, кам-кам машқҳои сабук кунанд, ба и дараҷаи остеохондроз ба дараҷаи кӯҳнаш намеғалтанд. Не ки агар ки накунанд, оста-оста устуғоно мешина, устуғон пачақ мешава, пачақ кишид паҳн мешава. Ай баъзеҳо лавош нихе меброя, ина меброя. баъзе ҳаст ки ҳами дискорам кай ки пачақ мешаванд, диско пачақ мешаванд. И хряшай ҳами дискам ососа ба устуғон мубаддал мешава. Ранги теғворӣ мебароям хе, мебароя ай дарун гӯштора зер мекуна, ҷои нервиро танг мекуна. Вақте ки и ранги устуғон меша, кости разрастани устуғончакҳои зиёдтӣ мешава, ай дарун гӯштора зер мекуна. Вақте ки зер кард, раҳи грижа маҳкам мешава. Грижа баъд меояд тори асаба зер мекуна. Асаба шакида мерава. Агар грижа тори асаба нашака, умуман одам ами на остеохондрозша мефаҳма, на дарди грижаша, на дарди ягон чиз дигаша. Вақте ки грижа тори асаба меҷиқа, баъд ҳам вақт дард майда пайдо мешава. Агар ки шамол ки хурд, ябора бисёр шидан мегира. Ана баъзеҳо баъд хай мераванд, ҷарроҳӣ мекунанд, баъзеҳо мераванд тавбат мекунанд. Ҳар кас бо вибри худша дора. Дар ин ҳолат мо чӣ гуфтанием? Барои ҳамира пешгирӣ кардан. Барои пешгириш ҳар як шахс бояд кам-кам турник заниматся куна, кам-кам пиёдагардӣ куна, плавания заниматся куна. Накади ҳами касал туда обеспечение, ты форад нафорад ҳами касала мешай. Вақте ки шади илоҷ надори дига, маҷбуре ки тавбат бикунӣ. Тавбати и чияй? Я хеле мегӯям ки чихе кунем ки мо ай халос шем. Ба самолечени қати ина халос карда намеша. Ба самолечени аи касал халос карда намеша. И ду роҳ дора. ё ки ҷарроҳӣ мекунӣ, ё ки як духтура меёвӣ ки маҳси нуқтавиро хушрук карда битона. Вақте ки маҳси нуқтавиро мекуна, одам дар чиликош ҳиссиёт дора. Ҳиссиёто ки боша, вай уже ҳисс мекуна, медонад чихе устуғона туғри монава, байни устуғони анами баромадагӣ озодӣ кушодан дар кораи. Озодӣ мекушоя, баъд соз мешай. Дига ба ягон самолечени намешава, фақат маҳси нуқтави қатӣ. Дар ин ҳолат маҳз кардан мумкин нест, массаж мумкин нест. И устуғон ай дарун зер кардаги ай уже нервиро қатӣ гӯш дод, та ай берун массаж мекунӣ, я сабукӣ мета, баъд абастрини мета. Кӯтидан мумкин нест, ударни техника мумкин нест ай. Барои ки ай дарун устуғон баромадагӣ ай аллакай, ай берун мезананд, я сабукӣ мета, баъд касал бо ябора мешава. Дарманди бад мешава, дусимо пас ябора ҷазир мешава. Дар ин ҳолат турник мумкин нест. Барои ки устуғон баромадагӣ ай, ты турник мекашӣ ё ки витижени мекунӣ, кашиш мета, устуғон ай дарун гӯшта мехуруша. Як аввал да я сабукӣ мета, баъд бадтар мешава. Иҷода фақат маҳси нуқтавӣ мерава. Агар бихоҳӣ ки бе ҷарроҳӣ тавбат кунӣ. Ду роҳ дора. Якташ ҷарроҳӣ, хирурги нағз меёвӣ, дуюм роҳаш ё ки духтуре ки маҳси нуқтавиро метона. Ҳамин ду роҳ қатӣ тавбат мешава. Дига ба ягон роҳ надора самолечени қатӣ. Ана одаме ки агар машқ куна кам-кам, ӯ одам ба ин бемориҳо гирифтор намешава. И буд маълумот барои шумо, касе ки ҳами савола дода буд, марҳамат. Агар ягон саволо боша, марҳамат бо мо ҷавоб медиҳем.